бахшиш бардора камтар интернет проблема шид. Салом алейкум, я бордига мухлисони Барселона, мухлисони беҳтарини дунё. Ҳамаи шуморо бо фарорасии иди Рамазон табрик мегӯям. Ҳама вақт хонаобод бошем. ид биёин гуфти гапҳо. Созем хубен, саломатиён хубай? дар бораи Барселона яка чақчақ кунем. Чанд қашда буд накарда будем трансляция, прямой эфир. Барои ҳамин гуфтум дар саволое ки нофаҳмо, дар саволаи шумо ҷавоб битум. Соз раҳмат. Ҳаматун дар салом бародарон, ҳамое ки салом наистесен, ҳаматун дар салом. Ва алейкум салом. Салом бародарон мусалмони датон муборак. Ягон нофаҳмӣ Барселона бошад, дар бораи чӣ гап занем? Дар бораи Мартинес бояд гап занем, дар бораи Неймар гап занем, дар бораи намедонам трансферҳои Самуэл Умтити, дар бораи чӣ маъқулаетон суҳбат бикунем? Ку дар комментария бинависем ва бинум ку дар бораи он чӣ гап мезанем. Ака мегӯян Артуро ба пиянаш алиш мекунам. Манам ҳамин рӯз хондум бародар ки аввал Артуро розӣ нашуда буд ку гап дар бораи Артуро Мело рафтиса Бразилӣ. Аввал дар розӣ нашуда буд ки гуфта буд ки ман намерам формае ки дар ман гуфта буд ки любой формат дар ман мезебане ки формаи Барселона бо дигар хемезеба. Ака ба лавзи худмо гап занем. Барои ҳамин як бо чанд қашда чӣ хелишда ки Ювентус уговорит чикарда. Намедонам ки овозае бародарон. И як хабари официале нест, овозае. Барои ҳамин овозае ман дар шумо расонда истам ки ҳамин хеле хабар буд. Сомона хабар дода мирам. Ана ки боло ки бояд пул метам, пул наметам намедонам. Неки Самеду гуфта будем ки бояд дар ҳамин трансфер хуш шава. Самеду ба хиёл Манчестер Сити мерава, қатъи Кансело иваз мешава Манчестер Сити, агар кадоми бишносем. Ана видеоро сахнанид ки ака мо вақт надорем тамошо кунем. Гап нест бародар, ин видео дар канал места будем ба ҳазур тамошо кунем. Ака дар бораи Лаутаро Мартинес гап занем. Дар бораи Лаутаро Мартинес бародарои ҷон, Лаутаро Мартинес оста уже шартномаша туғри кардиса, шартномаи шахсия. Гап дар бораи ҳозир қатъи Интер маслиҳат кардиса, трансфер туғри нагиртеса, пули трансфер. Ҳозир медонем ки чӣ хел пандемияи коронавируса, барои ҳамин ҳозир клубҳои бисёр пул надоранд. Неки Интер нақша фуровардаи нест, 111 миллион қабидагӣ истодагӣ. Барои ҳамин Барселона дар ҳамун шартномаш футболбоз ҷамъ созад. Барои ҳамин Интер ҳозираша пул хосиста. Чӣ бозингарое ки Барселона пешниҳод кардиса, Артуро Видал дигар қабул накардиста. Барои ҳамин ҳозираша шартномаи шахсия палибому туғри кардагӣ 7 миллион дар як сол кор мекунам. Ака Суарес соз шид. Суарес оста соз шидааста. Вақте ки 12 миллион бозӣ сар мешава, уже полностью соз мешава бародарон. Ака Неймар чӣ шид? Неймар ака овозҳош ҳастай ки бояд Барселона биёяд. Дар бораи Неймар видео пурра пага мекунам бародарон. ҳозир як гуфта наметавонам, барое ки видеошо шумо тасмим гирифтагим уже наистагиам. Дар борааш пага насиб боша видео мерам ба ҳазур тамошо кунед. Ака Ла Лига кай сар мешавад? 12 миллион официально уже сар мешавад Ла Лига. Барои ҳамин бозиҳои дастаи 2018 ба наздикӣ мебинем. Брат дурӯғам боша бугӯ Неймар меояд. Барои ҳамин гуфтам ки дурӯғ не бародар. Ман ягон чиза ай дили худам намебарам бародар. Чизе ки ҳамин сомонаҳо матбуотҳо яъне источникҳо менависанд, ман ҳамонро перевод мекунам, дар шумо пешниҳод мекунам. Бисёри одамҳо менависанд ки ту дурӯғ мегӣ, та ки ҷо медорӣ. ҳамон одамҳо худшон ақл надоранд ки ҳамин гапҳо дар интернет ба русӣ навистагиам. Ака Барселона Ереминаро бармегардона ё не? Еремина полностью рафтагия уже Эвертон. Акаҷон дар хати ҳамлаи Барс Месси, Неймар, Мартинес шава соза конечно. И атака ништяк мешава. Не ки ай Мартинес ма да Гризман бисёртар маъқула. И фикри май, да фикри шахсии май. Ва боварӣ дорам ки сезони оянда, сезони нав ку Гризман иншоалло мутобиқ мешавад дар чӣ бозиш сахт мешавад. Ака Дембеле зура ё Неймар? Ҳарчун травмагиранд ака. Ихе биген мастерствои Неймар зуртарай. Не ки Дембеле оянда дора ёшай. Неймар 28 сола уже. Защитара алиш мекунанд. Защита по-любому алиш мекунанд. Умтитира мефурӯшанд. Барои ҳамин гуфтестам ку дар видео охиронгӣ гуфта будам ки дар защитники Интер Шкриняра тай чашм кардагиян ҳамора. Барселона бозиш бо Наполи чӣ шид? Бозиҳои Лига Чемпионҳо бародарон чӣ хеле гуфта буданд дар 11 бозингар дар иҷа мага гуфта бошам августда сар мешавад бозиҳои Лига Чемпион. Барое ки ҳозир як бора Ла Лигара сар мекунам, бояд ҳар рӯз бозӣ бигзарад. 72 соат пас бозӣ мегзарад. ҳамин 72 соат пас бозӣ, ҳар як команда 72 соат пас бозӣ дорад. Барои ҳамин тезтарак мегӯям ки
Ла Лигара тамом кунанд, августда Лига Чемпионов сар кунанд, Лига Чемпионов сразу тамом кунанд, боз сезони нав сразу сар кунанд. Барои ҳамин тасмим гирифтестанд ки ҳамхелӣ шавад. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва алейкум Барселона бардоро. Гвардиола Барселона меяд. Гап дар бораи Гвардиола бардоро. Ина хонум ки Манчестер Сити 2 сола уже чӣ метиянд? Уже ба хиён додан, официалниш набуромада. Ана барои ҳами Гвардиола агар шартномаш охир бирасона, агар Ювентус накаша набараша ё ки Де Брайн уже гуфтеса ки Реал мерава. Ҳамин рӯз хондум да. Гвардиола агар биёд хуб мешавад. Не ки ба ғарзи Гвардиола бо Хавия гуфтаган. Гап медонед да чия бардоро? Гап да соли 2021 да интихоботи президенти Барселона мешава. Гап да омае ки ки президент мешава. Агар Бартомео шава, Гвардиола бар намегарда. Агар Лапорте шава, Гвардиола палибон бар мегарда, бо трансферҳо хубтар мешава. Ранги аввала. Ака дар канали 11 бозингар чиҳо видео наимрорӣ? Якдум мушкилӣ буд бародар Хаймон мудоми Симени гуфти гапҳо. Иншоалло ирӯз мебурояд. Барса дар ин тобистон киёро мехара? Барса дар ин тобистон бисёртар ҳимоятгар бояд бихара, ҳамлагар ята бихара, ба ползашиник, ба прави зашиник. Леви зашиник агар Junior Firpo фурӯша, Леви зашиник меёрад. Ана ки ба гуфти ма боша ай Бетис гуфта будум ку ай Бетис ҳимоятгари тарафи рост дора. Ҳозир бозӣ дора қати Карлос Алена ҳамчунин ҷора. Агар амро бар бигардонам, ман хеле розиам да. Ба Серхио Роберторо пулзашта партояд. Ракитиш мерава, кадом мерава, рафта мегирад. Ансу Фати дар ҷай бардора. Ансу Фати бисёриҳо савол метан дар ки ҷай чико мекунам. Ансу Фатиро ман новоси уже 3-4 новоси хондестам. Ансу Фатиро дар Барселона Б мепартоянд. Барселона Б команда ҳаста, молодёжни, дар Сегунда Б боз мекунад. И Ла Лигай Сегунда Б, Сегунда ба Сегунда Б. Барои ки ана Барселона дар Сегунда Б намона, штоби Сегунда броя, ана Бартомео Ансу Фатиро Барселона Б рӯй мекунад ки штоби рӯйхати ҳами Барселона Б дар Сегунда мона, штоби агар ё мона 10 миллион бурд мекунанд. Барои ҳами ба фикри ма боша. Ансу Фати агар дар состав туғ нагирад, не ки аз рости агар Неймар биёяд, Мартинес биёяд, дигар биёяд, Ансу Фати дар хӯрок нест. Ҳатто Дембеле дар бахилон хӯрок намешавад. Барои ҳами хубтараш 1-2 сола иҷора рӯй кунад ягон командае ки ҳамавақт бозӣ мекунад, опыт мегирад. Ранге ки Мартин Эдагор Реал харид дар синни 16 солагиш опыт гирифт. Ҳозир яке аз ползашиникҳои беҳтарини Ла Лига мебошад. Дар Реал Сосида бозӣ бо минатдории ҳамо дар чорум ҷой Реал Сосида. Тодиборо мера ай Шалке. Тодибо гуфта буд ки як сезони дига палибон дар Шалке места. Вобаста ай зашиник харид Барселона. Не ки агар чӣ бугум, не ки агар Барселона харида натонад зашиник аз сабаби коронавирус пандемия буҳрон, мумкин агар уро бар бигардон, барои ки беҳимоятгар ӯ наметавонад. Умтити палибон мерава. Дар бораи Лига Умтитиро барои чӣ мефурӯшанд? Барои ки пул надора Барселона, барои ки ягон сум ба даст биёра, ягон трансфер кунад. Бояд ягон касша фурӯша ба пули калон. Умтити ки нархи калон дора 35-40 миллион нормаль мерава. Мумкин номер телефони шуморо бародар номер телефон намедонам, да ВК дами канал ВК дорум, будора да ВК навис қай чақчақ мекунам. Барса Хаверца мехара, Барса ки ҳавасманд айне ки ман бори надорум Хаверца бихара, барои ки Хаверц 100 миллион места бародаро, Барселона вообще пул надора. Барои Мартинес пул надора, барои Хаверц як ҷой дора. Барои Хаверц Барселона 5 бозингарша пешниҳод кард ки 3 бозингарша пешниҳод кард ки розӣ намешавад ки Байер розӣ намешавад, барои ки барои Байер пул дар кора. Ҳозир ҳама ҷуда кризис ай. Единствени роҳ чӣ ёрдам мекунад дастора и пул ай бародаро. Барои ҳамин мумкин ивазшавӣ бисёр шавад. Одамои ба клубое ки ивазшавӣ ин сезон ивазшавӣ бисёр мешавад. Не ки Байер ау дастае нест ки чӣ кунад. Байер як дастае аст ба монанди Порто, Аякс, бозингарои ҷавони ботаҷрибаро мебаранд, ай шодшон пул кор мекунанд. Ака Фати дар ҷой, Фати дар Барселона ай просто оли бозӣ надора, дар ҷой ҳеч ка бозӣ надора бародар. На дар бораи Фати гуфтам. Ака состави Барс нападаишон ба фикри Месси, Мартинес и Гризман созад. Гризман дар централи нападаиш ҷои Суарес дар бозӣ кунад созад, не ки дар леви нападаиши бозингари дар курае ки яду одама гузашта бутонад ба монанди Дембеле, ба монанди Неймар. Не ки Дембеле ки
лекин Дембеле ки ана травма ки бисёр мегира барои ми холӣ ай. Оле бо гап давоя ки Брейтвейт дорем бародаро Суарес соз меша, оле боварӣ надорем ки Суарес ин сезон мерава. Агар Суарес ин сезон бирава ба хиён Гризмана намефурӯшанд. Не ки ман боварӣ надорем ки ин сезон Суарес мерава. Ҳамаш дурӯғ ай, бовар накунем бародаро. Чиш дурӯғ ай бародар? Ака бачаи лалтаро Неймар бия чӣ? Манам тарафдори амон ки Неймар бия. Пьянича гап занака. Дар бораи Пьянич бародаро, бисёриҳо охиро новостиҳо дар бораи Пьянич бисёр буд. Ана гуфтестам ку Пьянич уже шартномаи шахсии қади Барселона маслиҳат карда. Гам ки хабар дага ман намедонам. Ман хабарро хондам, шумо да гуфтестам чизе медонам дар бораи Барселона. Барои ҳамин уже ин рӯз бо хабар омад ки Артуро мелоқати розӣ шуда Ювентус бирава. Артуро аки хабарро ман ёзо ман намедонам кадомеша бовар кунам. Кори ман ҳамин ки хабарҳои охирона ба шумо бирасонам. Барои ҳамин Пьянич ака гуфтестам ки розӣ шуда, не ки ба фикрам Пьянич мегузара. Ака ба ҷои Лаутаро мена шартномаи Тер Штеген. Чӣ шартномаи Тер Штеген ҳозир манъ шудааги бародаро. Ака игроки 19 сола Аякс, я игроки 19 сола Аякс мея прави защитник бародар вай. Серҷино ном дора. Ӯ рӯз дар борааш видео карда будам. Ягон донишгоҳ тамом карде? Бале, ман донишгоҳи соҳибкорӣ ва хизмат тамом кардагиам. Дембеле дафт шава. Ака ҷавоб те Мартинез меоя ё не? Мартинез ман чӣ хел бигӯм ки официально меоя. Хабар ҳаста ки меоя. Ман оли официалиш набо официални биром шумо мегӯ официални омада. Ин ҳамаш овозаи бародаро. Ака бигӯ Неймар Барселона намеоя. охир ман бигӯм агар намеоя кори ман агар бабия ман дурӯғгӯ меам. Барое ки гуфтаистам ки ҳозир новостиҳо ҳаста ки Неймар хоҳиши гузаштан ба Барселонаро дорад. Ака Каутиньо дар Барселона соз мешавад. Дар бораи Каутиньо бародарон, манам бисёр хоҳиш дорам ки Каутиньо дар Барселона агар Артуро ба Ювентус бигзара, Каутиньо по-любому дар Барселона места. Барое ки ин рӯз официально биромад ки Бавария Каутиньоро намехара. Официально уже биромад. Барои ҳамин тобистон бармегарда ба Барселона ё ки ягон ҷуза мефурӯшанша. Ака ҳамин Делик меояд Барса. Делик намеояд Барселона, барое ки Ювентус отказ кард фурӯшаша. Ансу ба Боруссия шартнома баст? Не бародар, ин ҳамаш овоза буд. Соло цагаи қамеҷаки. Ман ҷакидестам ба гуфтӣ ё ки ман гап заистам хати подписчиком. Самир Ситамов, моматао баратвори гапзани Рамазон да те чӣ хеле гап задестай? Оқи падар, ман ҳамаи сабшониҳои шуморо хонда наметавонам. охи моматай далбаёб маъқул неста ҳуй бихайҷа. окей брат, як аз мухлиси ашадии шумо ҳазор раҳмат. Яхе одамо ман ҳамаи шуморо хонда наметавонам бародар. 122 одам сабшони мерасад. чишум дар кадоме бирасам амро хондестам. шарте ман бихезм дар онҷа аққурат кунем. охи аққурат кардагита Рамазон ай брат да шартнома. Агар Артуро фурӯшанд, значит президенти Барса намеша. Правильно брат? Правильно ҳамин хел. Ака бозии Барса кай сар мешавад? 12 июн Ла Лига сар мешавад. Якум бозӣ дерби Севилягӣ мегузарад. Бетис против Севиля. гап нест ака барои хабарро худо нигаҳон. шуморо бародар ҳамин ҳайвон ки дурӯғгӯ мега худаш я бесавода. меган Тер Штеген мерава, ҷош да Облак бия зур мешавад. Тер Штеген намерава бародар. Просто ҳозираш шартномаш ман кардаги барое ки Тер Штеген пули калон талаб кардеса. Барселона роҳ гуфтеса ки дар Барселона монаша. Ака дарта бигӯ канали Реал да эфир кунад. Бинависенша дар майдон тижи Инстаграм да бинависенша ки бигӯ эфир кунад бародар. гапои ман ҳамаш дурӯғ ай. хай гапои ман дурӯғ бошад Далер Каримов ту дар инҷа чо мекунӣ? Тер Штеген шартнома. ин гапои ман неста якумаш. Барс бо Месси сеже ака ми Тринкау камия. Тринкау тобистон мея ба чемпионати Португалия тамом меша. мехеза меоя тобистон инами чемпионату 1 июн трансфер сар меша. официально мегзара меоя. яка сарта вайрон ки қати ҳар хел барх. хай охир Рамазон охир шарта охир бо хучана мусулмон мегира. хай гапош дурӯғай бизан бира. Ака иқа дар бораи Тринкау маълумоте агар маҳқуртон бошам дар бораи Тринкау бародарон видео мекунам полностью чизоша гап мезанам.
ма абишато мекунам. Каутино хеле мегзара. Каутино чели мегзара. Бародар хушух нихта наисти хонда намеша. Ака ма Неймар миё ё не? Неймар гап дая ки худаш хоҳиш омадан дора, не ки Барселона пул надора да ПСЖ бута. Барои ҳамин ҳозир вобаста ай бисёр чия вобаста. Барселона Дембелеро мефурӯша, Гризманро мефурӯша. Ай ҳамин вобаста. Не ки ман шуморо гуфтестам ку Гризман отказ кард Барселонаро тарк кунад, Умтити ҳам отказ кард Барселона тарк кунад, Видал ҳам отказ кард Барселона тарк кунад. Вобаста ҳамин бозингарон Барселона бозингаронашон фурӯхта натавонад, пул надора. Ҳозир худш кризис ай. Ака бозии Лига Чемпионов Барса кайда? Августа бародар, августа. Дар бораи Ювентус гап зад. Бародари канали Барселона дар бораи Ювентус гап зад наметавонам. Ака дар бораи Рики Пуч гап зане. Рики Пуч и тобистон Кике Сетен гуфта ки Рики Пуч и тобистон қатъи состави якум марш мекуна. Тренер нигоҳш мекуна ки ӯ физически ҷисмонӣ чӣ хел шуда, эҳсос шуда. Гап дар ин ки пасҳои зур дора. Умния, не ки физически сустай. Барои ҳамин аз ҷиҳати физикӣ Кике Сетен дар центри майдон ӯро боварӣ намекунам. Фаҳмидест ин ман дар бораи чӣ гуфтастам? Ки Пучи қак охи ҳамон кас бизанаша мепара. Барои ҳамин дар центри майдон бозингари даркурае ки камтар бузбаландтар боша, рақобат бурда бутона. Гап нест бародар дар бораи Тринкау видео мекунам. Ака Самеду мерав ё не? Дар бораи Самеду ҳозир гуфтам ки бародар ина хабар биромад ки Самеду Манчестер Сити мерава, ба ҷош ивазшавӣ мешавад, ба ҷош Кансело меяд. Кансело ки соли гузашта бо нархи 50 миллион евро ба Манчестер Сити гузашта буда ай Ювентус. Салом алейкум айнем бачаҳои Кӯйбеш. Ба бачаҳои Кӯйбеш ҳазор раҳмат. Салом алейкум. Ака дар Вулверхэмптон як бозингара чӣ ном дорад? Ҳамон биёяд. Адама Траореро гуфтеси бародар. Брат бозиҳои айнав сар ака Самеду мерава ё не? Гуфтестам ки хабар буда бораи Самеду. Бародар ҳамаи сабшинои шуморо хонда наметавонам, барои ин бахшиш бисёрӣ да. Брат ҳамин хеле ҳасти хабарро мерасонед дар ғарбӣ фанати хитем. Гап нест бародар, ҳамин шумо ҳастед ки ман барои шумо хабар мекунам. Ака тӯпи тиллоӣ чӣ мешавад? Тӯпи тиллоӣ видео карда будам ки тӯпи тиллоӣ агар сезон барҳам бихӯра, бисёри сезон уже Франсия барҳам хӯрд. Ба хиёлам ин сезон тӯпи тиллоӣ намешавад. Барое ки ӯ рӯз хабар биромад намихе. На тӯпи тиллоӣ мешавад, на ҷоизаи FIFA ҳар сол медиҳанд ку на ҷоизаи FIFA мешавад. Барои ҳамин ин сол арзанда охи нашавад, барое ки сезон нимкола буд. Боварӣ надорам ки кира метиҳанд. Лига Чемпионов августда то августа меравад ки уже сезони нав сар меша. Барои одамое ки барои сезони нав барои рақобат бурдани тӯпи тиллоӣ меравад, ӯро ҳисоб мекунам. Барои ҳамин ба хиёлам ин сезон намешавад. Офарин брат, бо ақлона гап мезанем. Ман фахр мекунам ба шумо. Гап нест бародар. Ака дар Ливерпул ягон навигарӣ нест. Бовар ка бисёритон агар аз бугун хафа мешавед. Ин Барселона, ман бисёртар дар бораи Барселона маълумот дорам. Ин канал барои мувайд. Агар 11 бозингар дар форат дар бораи Ливерпул ки дар 11 бозингар прямой эфир мекунад, дар саволҳои ҳаматон ҷавоб метавонам. Дар бораи Лига Чемпионов имсола барои Барса чӣ фикр дорӣ? Ман фикр мекунам очередной провал мешавад. Бародар, провал чӣ хеле ки Месси интервю дода буд ки гуфта буд, интервюи калонша ман дар шумо видео кардам овардам, гуфта буд ки Барселона метавонад Лига Чемпионов бирава, не ки ба ин хел бозие ки охирон пешай маҳкам шудани сезон ин хел бозӣ нишон дод, ба ин бозӣ гирифта наметавонад. Барселона буд бозие ки бозии хуб нишон медод. Барселона аст ки не ки охирон бозиёш провальный буд. Хайна биё бо шоҳидии шумо. Бисёр бозиёшон хуб не, барое ки тренер нав буд, тактикаи ҳамаро намефаҳмид, тактикаро намефаҳмидан. Пас на пас тики-така бисёр мешид, атака кам буд, прессинг буд. Барое ки нав буд, мутобиқ жеста буданд. Барои ҳамин ҳозир яке ки машқ кардестиан то август ҳоли вақта мумкин шанс доранд. Шанс. Гап дар трансфер мешавад бародаро. Ака илтимос дар бораи Де Йонг гап зан. Де Йонга чӣ гап занам бародар? Де Йонг дар Барселона места, ӯ ояндаи Барселона. Ака Серхио Роберто дар ҳама ҷои майдон бозӣ карда меган ростай? Бале, дар ҳама ҷои бозӣ карда гай биғарз дарвозабон. Ака Неймар муҳимай мея ростай? Дар бораи ҳамин видео кардани Пага бародарон иншолло Пага мебирояд. Ака официально эълон кард ки Ла Лига 12 сар меша. Ака мухлис ҳастем. Бале, 12 июн официально Ла Лига сар меша. Бозии якум Бетис қатъи Севилья. Ака нест ягон кас ки ами Челси канал букша бисёр мухлисон. Бародар, ман худам медонам ки 2-3 канал дорам, Sports TGI, канали худам бо ина барои
мухлисои Барселона ки медонам мухлисои бисёрай, ман якум Барса тиҷик шудум. Баъд одарам гуфтам ки мухлисои Реал бисёрай, хай барои Реал ягон табук шо ки мухлисо хафа наша. Ин ҳамаш идеяи ман буд бародар. Ман ки мухлиси Барселона мехоҳам ки қатъи мухлисои Барселона суҳбат кунам дар бораи ки чизе хабар дорам, қатъишон гап занам. Салом айнем бачаҳои Сангтуда. Салом ба бачаҳои Сангтуда. Ака дар 11 бозингар эфир ки гап нест бародар. Травмаи Суарес соз шида кард. Травмаи Суарес оста соз шидааст. Ана бояд то 12 июна бар бигардад. Не ки ман бовар надорам ки дар аввали бозиҳо ӯро мемонам, барое ки чанд қа бозӣ кардагӣ нестай. Мумкин аввали бозиҳо Гризману Брейтвейд ҳам ё бозӣ кунад. Агар Барселона бихоҳад Лига Чемпионот такя ба Ла Масия кунад. Ба Ла Масия намешавад бародаро. Шумо бисёрто мегӯед ки Ла Масия. Шумо результат мехоҳед, натиҷа мехоҳед ки Лига Чемпионот ҳар сол бигирем. Не ки Лига Чемпионот ба бозингарои опитни мегиранд, не ки ба бозингарои Ла Масия бародар. Ла Масияра аввал роӣ мекунӣ, аренда ба аренда мегарданд, баъд ки опит ки гирифтан, бозӣ гирифтан, ба абрана мегиришон. Баъд бозиҳошон дар Барселона соз мешавад. Шумо натиҷа мехоҳед. Барселона мегӯянд ки Барселона ҳар сол правал пускай бозингаро мехаранд, нашидеста Ла Масияра истифода барад. Ба Ла Масия вообще намешавад. Правал мешавад. Ман отвечат мекунам бародаро. Барои натиҷа, барои гирифтани ягон чиз, ягон ҷоиза бозингар харидан дар кор. Опитни уровни баланд. Ака Месси гуфта буд Неймара набиёд, ман мебуравам. Хеле гапҳо бисёр ямаш овозае бародар. Норма пеш брат Мартинеса мегира Барса. Мартинеса по-любому и цели якин Барселона. Ака ами Кике Сетен мера. Кике Сетен вобаста ай Лига Чемпиона ай сезон чихе бозии Барселона развиват мешава, ай ҳами вобастагӣ дора бародар. Салом ака, раҳмат барои видеоат. Барселона топ клуб ай, не ки Лига Чемпиона имсол Бавария мегира. И фикри май. Ҳар кас фикри хича дора бародаро. Ман фикр мекунам Манчестер Сити мегира. Ака ҳамин Кике Сетен мерава. Дар бораи ҷавоб додам уже. Ҳозир як поём бикунам. Ака ака чанд канал дорӣ ки? 11 бозингар бародар ина канал барои Барселона футболдорон буд. Ҳар футболдорон айди касай. Ака меган Роналд шукай чи? Шукай? Ака дар бораи Лангле гап зан. Дар бораи Лангле чи гап занам бародар? Лангле дар Лангле Барселона ояндаи ҳимоятгар мебинам. Ба Лангле боварӣ дорам. Барои ҳамин фундаменти заштара ай Лангле сар мекунам, барое ки фундаменти асосӣ мешавад Лангле. Ба Барселона фурӯхтанӣ нест ӯра. Бародар раҳмат барои видеоат. Ман вақт интизорам. Гап нест шумодам бародаро. Бо чи ягон саволе ки нофаҳмо дар бораи Мартинес гуфтем, дар бораи Неймарам гуфтем, Делик намеояд гуфтем. Ака барои Неймар 150 миллион ҷудо кардаги Барса ҳамин ростай? Не бародар, Барселона 150 миллион медошт, вале 111 миллион барои Мартинес медод. Нақши асосии Барселона Мартинес. Ман шуморо 10 бор мегӯям бародарон. Нақши асосиш Мартинес. Барои ҳамин агар Мартинес бигира, баъд дигар чизора сар мекунад, трансферра. Ака Осман Дембелера кай ай травмаш мебурад? Гуфта будем гуфтагиам бародар. Травмаш гуфта будем ки дар як видео гуфта будем ки травмаш тестер соз шидааст. Бо чӣ хеле ки духтуро буромадан ки чӣ хеле ки интизор будан ки соз мешавад дар охири моҳи сезон тамом мешавад. Кай тамом мешавад сезон? Июнода ана бояд соз мешавад. Не ки соз намешавад. Мумкин бояд 2-3 ҳафтаи дига мекашад. Июлда соз мешавад. Суи Мартинес қатъи Неймар кам фарқ мекунад. Лук чи камтар дигар расход кунад, Неймара хараб. Манам бовар кунед, тарафдори Неймарам бовар кунед. Манам мефурад ки ҳамлагар Неймар дар кора ки одама гузашта бутона. Манам хеле леви нападаиши, прави нападаиши бояд дриблинг дошта боша. Фаҳмидест мара? Не ки дар леви нападаиши Гризман мемонад. Гризман дриблинг надорад, фақат пас метавад. Чӣ дар кораи Мартинес? Салом ака, неста ягон шогирди Ливерпул тиҷӣ шавад? Хитон бародарон, ина хитон чия ҳичи неста. Бигирен канала букушен, мухлис бошен. Манам ранги шумо будам бародар. Ман ки дар футбол ҳавас дорам, гирифтам канал кушодам. Шумо ҳар яктон метавонед канал букушен, бигирен пеш барин. Усман рӯя кина ягон клуби дига о қадар кор нест, бардарост не. Усман бозингари хубае. Ман Усмана даже Мбаппера зур медонам, не ки сағира травма мегира. Ҳамин травма бозингара мешкана. Ака Суарес соз шид. Суарес соз шидааст. Жорди Алба гапзан. Жорди Алба созе бародар. Барои Жорди Алба ҳозир ивазшаванда кофтестиян яду ҷода.
Гуареро гуфтистам, Гереро ай Боруссия Дортмунда хариданӣ буданд. Более зашник бисёр ҳавасманд буданд. Абамеянг зурай чи Мартинес? Абамеянг зурай не ки бародар гап дая ки Мартинес ёша Абамеянг уже 30 сола шудеста. Гап да меяйда. Ака Тимо Вернер меяй ё не? Тимо Вернер варианти диюма агар Мартинеса харидан натонанд, Тимо Вернера мехаранд. Ака Гризман мерава? Агар конечно Мартинес биёд, Гризман по-любому мерава. Бародаро, видеоро пага интизор бошен. Пага видео мебарора, видео ништяк мебарора, полностью дар бораи хабарҳои охирони Барселона. Просто ирӯз хостам қадри шумо я прямой эфир бигзаронам. Шуморо ман савол доштам ки чанд рӯз пас прямой эфир бигзаронам, барое ки хабарҳо ҳар рӯз нестанд, ки ҳар рӯз нестанд ки ман ҳар рӯз видео кунам. Мумкин як рӯз пас видео кунам, мумкин яхе вақт хабар бисёр боша ҳар рӯз видео кунам. Барои ҳамин шумо маро бигӯед чанд рӯз пас прямой эфир кунам. Рӯзе ки видео набарои прямой эфир кунам, шумо розия? Розӣ бошед, рақами 1 камонед. Ака аз чанд сола клуби Барселона қабул мекунанд ки аз 5 сола мегиранд ки Барселона ай кадом ай 4 солагӣ уже мегирад. Ҳар ҳафта 1 рӯз пас, 3 рӯз пас, 1 ҳафтада 1 бор. Салом Филиппи Каутино 1. Ака номери шумо чӣ хел биёмед 1 10 минут баъд. Ака месира салом бугӯяд бача гап нест бародар 1. Значит вақте ки видео намебарорам бародар ё ки да як ҳафта 3 бор прямой эфир мекунам бародаро. Рӯша мемонам да кадом ҳафта соатҳои чанд прямой эфир мекунам, да чӣ менависам, мегӯм кадом рӯзош мешавад. Боқӣ дар амони Худо. Пага идаи Рамазона. Худо нигаҳбонтон боша. Бисёр бад нагарден, шитоби вирус қабул накунед. Дар хонаҳотон бишинед, ташкили дар хона бикунед гуфти гапҳо. Худо нигаҳбонтон боша. Як бор дигар иди Рамазон муборак.